18 июли соли 2025 соат ба вақти душанбе 18 варзишгоҳи спитамини вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон. имрӯз футбол миёни омма маҳбубияти хеле зиёд дорад. дар баробари ташкили мусобиқаҳо миёни дастаҳои касбӣ ҳамзамон дар байни дӯстдорони футбол мусобиқаҳои зиёди варзишӣ баргузор мегардад, ки ин раванд аз ҷониби вазорати идораҳо ва ташкилоту муассисаҳои давлативу ғайридавлатӣ ҳамаҷониба дастгирӣ меёбад. кормандони вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари иҷрои вазифаҳои пурмасъулияти худ инчунин ба машғулиятҳои варзишӣ махсусан футбол таваҷҷӯҳи зиёд доранд. мутобиқ ба нақшаи таҳриршуда онҳо дар як ҳафта 3 маротиба пас аз иҷрои вазифаҳои хизматӣ ба тамрин машғул гардида сатҳи касбии худро баланд мебардоранд ва мо имрӯз пиромони муваффақияти ин тим бароятон ҳарф мезанем. مشکلی که میبینید دسته یک هفته 3 مرتبه مشت رو در میدان میگذراند. برای دسته دینامو میدان ورزشی و تالار ورزشی یگان مشکلی ندارد. همه مهیا میباشد. رحمت محترم وزیر کارهای داخلی برای دستگیری همه جانبه برای دستگیری دسته چه از جهت مالیوی چه از جهت اینوینتری توپ فرما دستگیری زیاد میکند. ташкил ва гузарондани машғулиятҳои варзишӣ миёни кормандони вазорати корҳои дохилӣ яке аз самтҳои муҳим дониста мешавад, зеро ба ин восита метавон малакаву маҳорат, далерӯ шуҷоат ва қобилияти ҷисмонии кормандонро бештар кард. футбол бошад миёни кормандони сохторҳои қудратӣ нақши алоҳида дорад. дастаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамин соли 2025 зиёда аз 6 мусобиқа иштирок кардем, ки дар ҳамаи мусобиқаҳо мо пирӯзӣ ба даст овардем. аз ҷумла дар ҷоми раиси шаҳри душанбе, ки чунони ҳамагон шоҳид буд, дар ҳамин моҳи гузашта буд, ҷоми кумитаи ҷавонон ва варзиш ва ҷоми бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол, ки дар он дастаи вазорати корҳои дохилӣ ба гирифтани ҷои якум сазовор гардид. ҳамаи ин пешравиву чӣ дастара мо дар тамрину сарҷамонаи дастаи худ мебинем, ки мо рӯзҳои душанбе, чоршанбе, ҷумъа дар варзишгоҳи спитамини вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон тамринҳои худро баргузор мегардонем. аз охирон дастоварди тими мазкур ҳамагӣ 15 рӯз сипарӣ шудааст. рӯзҳои 3 ва 4 моҳи иҷорӣ яку якбора футболбозони тими динамои вазорати корҳои дохилӣ дар 2 мусобиқаи муҳим миёни кормандони иdoранишин дар финал бозӣ карданд. нӯҳумин мусобиқоти кушоди варзишӣ оид ба футболи хурд барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри душанбе, ки наздик ба 100 дастаи вазорату идораҳо ва кумитаву дигар ташкилотҳоро ба ҳам оварда буд, динамочиён аз худ маҳорати олӣ нишон дода соҳиби ҷон гардиданд, ки ин натиҷа барои ҳайати даста хеле муҳим буд, зеро онҳо барои расидан ба ҳадафҳои бузург корҳои зиёдеро ба анҷом расониданд. рақиби онҳо тими кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар марҳилаи ниҳоӣ ба ҳисоб мерафт.
дастаҳо ҳамаи дастаҳои мо қариб дастаҳои сахт буданд. дар ҳамаи бозиҳои худро мо ба қариб ки ба мушкилӣ тавонистем бурд намоем. дар полуфинали ин мусобиқаи ҷоми раиси шаҳр мо прокуратураи генералиро тавонистем бо ҳисоби 8% ғолиб омадем. дар финал бошад муқобили кумитаи давлатии амнияти миллӣ ба ҳисоби 5% ғолиб шудем. мо кормандони ҳифзи ҳуқуқ хеле шодем ки махсусан дар шаҳри душанбе дар ҷумҳурии тоҷикистон чунин мусобиқаҳои футбол хеле зиёд мегарданд. ин мусобиқаҳо барои саломатии мо ҳам барои маҳорати моро бештар намудан хеле фоидаовар дорад. яке аз мусобиқаҳои хеле муҳим ки байни кормандони вазорат идораҳо кумитаҳо ҷоми раиси шаҳри душанбе мебошад ки дастаи мо барои ин иштирок дар ин мусобиқаҳо дар як сатҳи баланди дар як сатҳи хуб омодагӣ дид ки аз сабабе ки дар ҷоми раиси шаҳри душанбе дастаҳои пурқуввате хеле бисёр ҳастанд ба монанди вавилон мобайл рахш таксӣ бонки миллӣ хеле командаҳои пурқувват ҳастанд ва чунон ҳамагон мо шоҳид ҳастем дар ҷумҳурии тоҷикистони мо рӯз та рӯз футбол тараққӣ ёфта истодааст. аз ҳамин сабаб ҳамаи дастаҳо пурқувват ҳастанд, ҳамаи дастаҳо тамрин мекунанд ва ҳамаи дастаҳо бар муқобили дастаи вазорати корҳои дохилӣ дар як сатҳи хуб ва ё омодагӣ мебинанд. дар ҷоми раиси шаҳри душанбе дастаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар гурӯҳи А қарор дошт ки дар гурӯҳи худ мо 4 бозии пирӯзӣ ба даст овардем, ба бозиҳои ниманиҳоӣ баромадем, бозиҳои плей-офф, бозиҳои ҳалкунанда баромадем. дар бозиҳои ҳалкунанда бо дастаи гварди миллиро шикаст додем. ҳамин хел мо ба бозии ниҳоӣ омадем. дар бозии ниҳоӣ мо бо дастаи кумитаи давлатии амнияти миллӣ бозӣ кардем, чуноне ки ҳамагон шоид кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар тави 2 соли охир аст дастаи онҳо хеле дастаи ҷавони пурқувват буданд ку ба онҳо мо нигоҳ накарда дар дастаи мо собиқадорони футболи тими мунтахаби тоҷикистон бисёр аст. аз ҳамин сабаб мо андаке ба назари онҳо ҷасуракии худро нишон додем ва пирӯзиро ба даст овардем. соҳиби ҷоми раиси шаҳри душанбе дар соли 2025 гаштем. як рӯз баъд аз пирӯзӣ дар ҷоми раиси шаҳри душанбе тими футболи вазорати корҳои дохилӣ боз бо ҳамон ангезаи қаҳрамонӣ дар як мусобиқаи дигар ки аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон миёни кормандони сохторҳои гуногуни ҷумҳурӣ роҳандозӣ шуда буд, дар бозии ниҳоӣ ба майдон баромаданд. мусобиқаи мазкур дар академияи ювентус доир шуда бештар аз 40 даста ширкат намуда буданд. дар бозии ниҳоӣ футболбозони динамо бар муқобили дастаи бонки миллӣ нерӯсанҷӣ намуданд ки дар ин бозӣ бисёр ҳам мушкил онҳо бо ҳисоби 3-2 зафар ёфта ҷоми мусобиқотро болои сар бардоштанд. аҷиб ин аст ки дар баробари иҷрои вазифаҳои хизматӣ онҳо чӣ гуна тавонистанд дар 2 рӯз 2 ҷомро ба даст биёранд. ман ҳамчун мураббӣ амиро гуфтанам ки сабаби ин ҷоизаҳо ин бозиҳо аз машқ таҳмин мешавад. бозингарои даста ҳайати захиравӣ буданд, тайёр кардагӣ будем, ҳама як хел ба машқ танҳо иштирок мекарданд. сабаби ман фикр мекунам ки сабаби ғалаба мо овардагӣ ҳамин бозингарони захиравӣ мебошад. албатта душвор аст ки дар 2 финал бозӣ кардан. мо дар захираҳои мо хеле футболисто бисёр аст, зиёда аз 15 варзишгар дар дастаи мо ҳастанд. ҳайати асосиро дар бозии аввал мондем, дар бозии дуюм ҳайати дуюмро мондем. аз ҳамин сабаб мо аз ҳисоби физикӣ пурқувват буданамон ғолибият ба даст овардем. ногуфта намонад дар дастаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳар раёсатҳое аст. аз раёсати кадрҳо ва кор бо ҳайати шахсӣ 2 варзишгар аст, аз раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккил 2 бозингар аст, аз раёсати бодрасии давлатии автомобил 2 бозингар аст, аз раёсати хадамоти муҳофиза
бозингар аст, аз шӯрои ҷумҳуриявии Динамо дусе бозингар аст, аз раёсати қушунҳои дохилӣ ба ҳамаи ҳамин нигоҳ накарда футболбозои мо вақти худро ёфта баъди анҷоми корӣ омада ба тамрин машғул мешавем ва кӯшиш мекунанд ки дар мусобиқаҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорем. дар муваффақияти даста албатта саҳми ҳар як аъзои даста хеле муҳим аст. дарвозабони ин тим Эраҷ Ҳурматзода дар бисёр мусобиқаҳо дастаашро аз гол наҷот додааст. тӯли 10 сол зиёд мешавад ки дар дастаи мазкур баҳси дарвозабон тамрин мекунем. тӯли фаъолияти варзишӣ дар ин даста дар бисёр мусобиқаҳо фаъолона иштирок мекардем. дар ин муддат чандин маротиба ҷои намоёнро ишғол намудем. чӣ хеле ки ба мардум маълум аст, мегӯянд дарвозабон 50% даста мебошад. чӣ ҳунару малакаи касбе ки доштем, саҳми худро нишон додем. дар оянда кӯшиш мекунем ки боз тамринҳои худро зиёд кунем. чӣ хеле ки шумо имрӯз дидед, сармураббии даста ҳам ҷиҳати ҳамлагарон, ҳам ҷиҳати дарвозабононро мефаҳмонад, тамринҳои нағз медиҳад. бозиҳое буданд ки ман дар он бозиҳо хеле фаъол будам, худро маҳорати касбиамро нишон медодам хеле хуб. ҳолатҳое буданд ки хай бохт мешуд, ҳай бе ин ҳам мешавад. варзиш ҳам бохт дорад, ҳам ғолибият дорад, ин ҳам хел аст. дар оянда кӯшиш мекунем ки тамринҳоро зиёд кунем ба чорабиное ки дар пеш истодаанд фаъолона иштирок намоем. ёдовар мешавем ки дар қатори тими асосии ҳамзамон собиқадорони Динамои вазорати корҳои дохилӣ дар ҷоми раиси шаҳри Душанбе хеле дар сатҳи олӣ ҳунарнамоӣ карда то ба марҳилаи ниҳоӣ омаданд. дар сабқати ниҳоӣ яке аз тимҳои пурқуввату серҷоиза тими Вавилон Мобайлро дар силсилаи зарбаҳои 6 метра шикаст доданду ҷоми ин мусобиқотро ба даст оварданд. дар ҳақиқат ҳариф командаи Вавилон командаи хуб тобёфта буд. дар ҳақиқат таҷрибаи калон дошт. дар бисёр солҳо онҳо ҷои намоёнро ишғол мекарданд. аз сабабе ки якдигарфаҳмӣ дар байни собиқадорони футболи командаи Динамои вазорати корҳои дохилӣ баръало дида мешуд. инчунин дастурҳои иловагӣ аз мураббӣ ки мегирифтанд, ҳамин сабаб гашт ки имсол мо командаи Вавилонро мағлуб намудем дар финал. варзиш ба кормандони вазорати корҳои дохилӣ бисёр муҳим аст. дар як ҳафта кормандони вазорати корҳои дохилӣ 2 бор ба варзиш машғул мешавад. ба ғайр аз ин дар мусобиқаҳои футболи хурд, футболҳо иштирок менамояд. аз ҷумла дарси варзиш дар рӯзи чоршанбе ва инчунин дар рӯзҳои якшанбе дави 5000 метра мебошад ки тамоми ҷузъутҳои вазорати корҳои дохилӣ дар ин дави иштирок менамояд. бисёр муҳим аст варзиш. муҳимияти варзиш дар он аст ки кормандони вазорати корҳои дохилӣ чусту чолок мешавад. аз ҷиҳати ҷисмонӣ обутоб меёбанд. аз ин рӯ дар ҷузъу томи вазорати корҳои дохилӣ якчанд раёсатҳо аз ҷумла раёсати кофтукои ҷиноӣ, раёсати муборизати ҷиноятҳои муташаккил, дар умум тамоми раёсатҳо боз ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ хуб обутоб ёфта бошанд. هر یک پیش از تو باید استاب کنی چه تفا وقتی ما تفا گرفتم که قبل دارم تو باشی میکا افراد که یک تفا رو نگاه کنی یکون پاسا باید نشنه میگردی بتونی جمشد که زشیم گردم آوادی یکون پاسا وقتی گفتیده شمایی که چونتون باید تو زشیم میکا نه جوتا که من کردی نه میگره پیش برای این طرف این طرف
Сама муштаги. Довна се микронеки. Як тако من نظیر کلونی کوفتکوی شعبه بازرسی دولتی автомобили شهر دوشنبه من از سال 2017 باز کمانده وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان شامل شدگی در همین سال همین شامل شدن در همین کمانده وزارت کارهای داخلی مدت هر سال میشه که ما در مسابقه چهاربینی جای سزاوار میگردیم. در دسته وزارت کارهای داخلی در موقع حمله‌گر بازی نموده کوشش میکنم که در هر بازی گل به ثمر رسونم. مقصد گذاشتم که مسابقه آینده تیاری خودمون جدی و خوبتر برامونه. اکثر کارمندایی که در اتاق کاری سر فعالیت کاری دارن همین مسابقه بسیار جلب کرده شده که بعد از کار آمده به همین مسابقه مشغول شوند برای صحت سلامتی خودشون منفعت کلان. با جز اشتراک در مسابقه های فوتبالی میان کارمندان وزارت اداره ها و تشکیلات و مؤسسه ها، همزمان امسال بازیگران تیم مذکور در مسابقه های ورزشی میان ساختارهای قدرتی نیز موفقیت های بیشتر را به دست آوردند. اگر ما به نتیجه های سالهای قبلی توجه کنیم، قریب در تمام مسابقه های سطح داخلی کارمندان وزارت کارهای داخلی فعالیت پرثمر نشان داده در بیشتر مسابقه ها صاحب مقام های افتخاری می شوند. همزمان توجه رهبریت وزارت کارهای داخلی جهت سالمگردانی کارمندان خیلی زیاد بوده. با این سمت نظر علاهیده دارند. در این برابر در جنبسته هر سال مراسم قدرشناسی بهترین های ساحه ورزش وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان برگزار می‌گردد که بهترین ها از جانب رهبریت قدرشناسی کرده می‌شوند که این روند باز توجه کارمندان را به ورزش و تربیت جسمانی بیشتر می‌کند. همکنون وابسته به رشد فوتبال در مملکت و بیشتر گردیدن مسابقه‌های فوتبالی این تیم باز تلاش می‌کند که نه تنها در مسابقه‌های داخلی بلکه در سبقت‌های بین‌المللی نیز فعالانه شرکت کند. ناگفته نماند دسته دیناموی وزارت کارهای داخلی طی 4 سال اخیر در مسابقه بین المللی جام لیف یاشین که در فدراسیون روسیه برگزار می‌گردد، ما هر سال از جانب دیناموی فدراسیون روسیه طریق مکتوب به وزارت کارهای داخلی میفرستاند که ما دسته ما در جام لیف یاشین اشتراک کند. از همین سبب ما تمرین های خود را در یک سطح خوب برگزار می‌گردانیم و آمادگی ما امسال در ماه سپتامبر در پیش از جام لیف یاشین با دستگیری وزیر کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان گنرال پالکونیک میلیسا رحیمزاده رمضان سفر برمی‌شویم و کوشش می‌نماییم که در مسابقه با گرفتن جای نمایان سزاوار گردیم. ما مشق‌ها رو جدی عادی چی تکنیکی، تاکتیکی، فیزیکی، پسیکولوژی مستحکم‌تر کرده با سر بلند از فدراسیون روسیه در فدراسیون روسیه بازی نقض نشون داد. امروز ورزش در فعالیت کارمندان حفظ حقوق اهمیت کلان داشته. برای چست و چالاکی و نیرومندی حیات شخصی خیلی ضرور است. همکنون تیم فوتبال دیناموی وزارت کارهای داخلی با عزم قوی به سوی موفقیت‌های بیشتر تلاش می‌کنند. چطوره که شما شاهد هستید
ما همه روزه به تمرین مشغول میشویم. از جانب مربی مشق‌های ایلاوگی دستوی گذرانده می شود و باوری کامل گفته می توانیم که این تیاری‌های همه وقته ما را باز هم در آینده با موفقیت‌های نمایان می رسانند. تمامی دستگیریان نیز از طرف رهبری وزارت کارهای داخلی و ما پیشکش شده است به غرض این مکافاتایی که در جام رئیس شهر به ما دادن از طرف وزیر کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان به هر یک اشتراکچی دسته نیز تحفه‌ها پیش بینی شده است. ما مقصد گذاشتیم که در سالهای آینده در این مسابقه ها چون که این سال جای اول نمایان رو گرفتیم کوشش میکنیم که سالهای آینده همین رو تکرار کرده جای اول رو گرفته سزاوار جام گردیم.